бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар ҷамоатҳои деҳоти Сабо ва Истиқлоли ноҳияи шаҳри Нам бунёду аз навсозии зиёда аз 50 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз варзишгоҳ, гармхона ва майдончаҳои варзишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. оид ба ҳамин ҷашн 24 объектҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. То ин вақт бошад объектҳои ҷашнӣ сохтмонҳо идома дорад. 2 муассисаи таълимии асосӣ, 1 бунгоҳи тиббӣ ва зиёда аз 600 метр роҳи пиёдагард барои хонандагони муассисаи таълимии умумии асосии рақами 14 аз тарафи соҳибкорон ба истифода дода шуд. Инчунин мо тасмим гирифтем ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурияи Тоҷикистон ин нақшачорабиние ки ба нақша гирифтем сохта ба истифода супорем. бояд гуфт ки саҳми соҳибкорон дар бунёди иншооти дорои таъйиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз шумораи иншооти бунёдшаванда қисми зиёди онро соҳибкорони ташаббускори маҳаллӣ сохта ба истифода медиҳанд. синфхонаҳои иловагӣ барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад аз ҷумлаи иншооте ки дар аввали соли 2019 ба истифода дода мешавад. соли 2017 аввал хонандаҳои мо ба 305 нафар буд. ҳозир ба 370 нафар расида истодааст. то ҳол ҳамана сохтмон давом дорад. аз тарафи аҳли деҳа ба миқдори 95 000 сомоние ки мана аз тарафи аҳолӣ ҷамъ карда шуд ки мана якум этажашро ба пуррагӣ ба иқдом мерасонем ки мо ҳаракат мекунем ки мана хонандагон дар оянда чӣ хеле ки пешвои миллат мегӯянд ки ҷавонони мо ояндаи миллат ҳастанд, мо ҳам ҳаракат мекунем ки дар оянда ҳамин аҳли деҳа ё хонандагони мо ба ҷойҳои муносиб сазовор шаванд ва соҳиби кор шаванд, соҳиби маълумот шаванд. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд.